ассалому алайкум дӯстони азиз мардуми ютуб, тамошобинони муҳтарам, подписчикои канали Сауду ТВ. Имрӯз 8 ноябр соли 2025 сол навори хонаҳои фурӯшии арзон дар канали Сауду ТВ. баъдан дӯстон барои қабули реклама хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника, компания чизе ки бошад дар ҳамин WhatsApp рӯиш кунед, реклама карда фурӯшта мегузорем. Юза навурда ҳастай. Обши дӯстони азиз, хуб 11 дона хона ҳастай. дута аз ҳисор ҳастай, аз Баҳдад ҳастай, аз Душанбе ҳастай. хулоса аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон, аз шаҳри Хуҷанд ҳастай, аз Турсунзода регари пешина ҳастай. квартираҳои фурӯшӣ дорем, аз ҳар як гӯшаву канори Туркистон пешкашон мекунем. ба хотири пешрафти канали Сауду ТВ дар видео лайк кунем, дар канал подписатсия кунем сон. навора шурӯъ мекунем, фақат сабр карда то охир тамошо кунем. лайкҳоро монен, видеоро сабр мекунем бачаҳо. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиҳои биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар ҷа мегузорем. мақбул бошад гузаред, тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. дӯстони азиз, кадоми шумо дар Москва, Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед? борҳои ҷамъ карда доред, хоҳиши ба ватан равон кардан доред? ба шумо ширкати Акаи Нозима тавсия метавонем ки зиёда аз чанд солҳо оид ҳамин система кори фаъолият кардастанд ки 4 WhatsApp шона мегузорам. фақат аз номи канали Сауду ТВ муроҷиат кунед. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар худшон омада ба мошиношон бортона мегирам прямо Туркистон. паши ҳар ҳафтаина бор мебарам ба Туркистон бачаҳо. бор бурда мешавам ба Душанбе, Ҳисор, Шаҳринав, Регар, Ваҳдату, Бохтар, Вахш, Хуросону, Ҷиликулу, Шаҳритузу, Ёвону, Нораку, Данғара, Темурмалику, Фархору, Ҳамадони, Восекло ва дигар самто бор рӯй мекунам бачаҳо. ҳар ҳафта худо хоҳад борошон меравам. фақат аз номи канали Сауду ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим муроҷиат бикунед. марҳамат дӯстон, дар 4 WhatsApp-шон занг заа рӯй кунем. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ силкаш дар комментария мондагиҳои биненда. бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замину, мошинои арзон дар ҷа мегузорем. мақбул бошад гузаред, тамошо кунед анҷа. силкаш дар таги комментария. ассалому алайкум дӯстони азиз, касоне ки дар Москва кору фаъолият мекунед, эҳтиёҷ ба устуҳои стяжка пол дорен, яъне Акаи Рустам дар хизмати шумо. зиёда аз 6 сола стажи корӣ доранд, 3-4 нафар мераванд, кортона ба скидка тамом мекунанд. тамоми маҳсулото, тамоми технико аз ҳисоби худшон. хулас ина касоне ки эҳтиёҷ ба ҳамин устуҳо дорен, Акаи Рустам дар WhatsApp-шон нависен аз номи канали ютуби Сауду ТВ. худо хоҳад кортона рафта ба скидка ба сифати баланд тамом мекунад. занг занед дӯстон. дӯстон, мегзарем ба аввалин квартираи фурӯшии имрӯзамон. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ҳамин дом қарор дорад. як ҳуҷрага квартира дар 3-ум этаж, масоҳаташ 52 квадратни метр. кӯчаи Сомониён, дӯстони азиз, шаҳри Ваҳдат, 245 000 сум нархш. хона коробка, инами коробка кардагӣ, инамиқа савдо мешавад. 52 квадратара 245 000 мега. шаҳри Ваҳдат, улица Сомониён. срочно нек, фақат беҳуда занг наданед бачаҳо. ҳамин хонара 245 мега муомилаи соз дорад. хуб, фақат серьёзни харидоро, одамое ки аз Ваҳдат квартира хоҳиш кардем, комментария мекардем ку, ин ҳамеша мо ёфтемда ҳаракат кардем, пешкашон кардем. боз дарши маълумоти бештар оиди квартира дар WhatsApp шақириш 81 81 да занг занед бачаҳо азиз. дӯстон, мегзарем ба дуюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар 10-ум ошиёна, 64 квадрат, шпаклёвка нокардаву шикатур кардагӣ тайёр дӯстон. хуб, дар 34-ум маҳалла, 34-ум микрорайони шаҳри Хуҷанд, 64 квадрат духонага 215 000 сомон. нархи соз 215 000. территорияш 34 микрорайон. ин тарафо мақсад ҷои зуд дӯстон, срочно фурӯшӣ 215 000 муомила дорам. баъдан дӯстон, дар таги комментария аз куҷо шумода хона дар корай, аз куҷо замин дар корай, эълон дар кор боша. мисол одамое ҳаст ки заминшон дар корай, оиди масалан как ҳамин хонаҳо бораи эълон мекунем, реклама мекунем.
кадоме ки дора баъдан связ меброям. оиди хонаҳо дӯстон дар комментария нависен аз куҷо то чанд сума, чанд сотиқ, чанд квадрат дар кортуна нависен. худо хоҳад доштагиро рӯӣ мекунад, реклама мекунад. хонаи мо дар ҳамин дом қарор дорад. дӯстон мегзарем ба сеюмин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 490,000 нарх. нигоҳ кунед бачаҳо, таги дома бинен. инҷа дом бениҳоят бисёр, ҷои обод, шароитҳои бениҳоят хуби замонавӣ кардагӣ. 72 квадратаи сехонагаи фасон масоати 72 квадрат метр. об дора, свет, об светиш доимӣ, ремонтҳои дараҷаи олӣ замонавӣ кардагӣ. хонаҳои калон хушрӯ фасон дар шаҳри Ҳисор. хонамон дӯстон дар сеюм этаж қарор дорад. хуб, рафти видеоро бинед чӣ хел проекти фасон телевизора ҳуй мекунен берун. бениҳоят проектиш бениҳоят зур дӯстон. ҳай телефоношон ахираш 68 боз занг зада маълумоти бештарша бигирен. 490,072 квадрат, шаҳри Ҳисор. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар дуюм ошёна, 46 квадрат. каму беш кор дорад дӯстон. ҳай кардан бо кам мондагӣ. дар Гипразем, маҳаллаи Чимтепа, шаҳри Душанбе. дуюм этаж, дуҳуҷрага 46 квадрат, 275,000 сум. бо диққат гӯш кунед бачаҳо. духонага 46 квадрат дар якум ва дуюм ошёна. сохтмон рафтесай, доми дуэтажа, нав якум этаж, ремонт хуб кардагӣ дар сурат маълум бачаҳо. ин хона чӣ хел кадом ҳолатда қарор дорад. Гипразем, дарвозаи Чимтепа, 4 километр поён. занг зад далчи маълумотша бигирем бача азиз. лайкора гузорен дӯстон, дар канал подписатсия кунен, фикротона комментария кунен. аддуши дастгирӣ боша, хонаҳои арзон мешавад иншоалло. мегзарем ба панҷумин квартираи фурӯшӣ дӯстон азиз. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки якҳуҷрага квартира дар чорум этаж, масоати 30 метри квадратӣ, шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино қарор дорад. 285,000 сомон нарх дорад. ремонтош бад нест, фасон кардагӣ, барои зиндагӣ кардан тайёракай. 30 квадрат, 285,000 дар ноҳияи Сино дар шаҳри Душанбе. маълумоти бештарша рақамҳои ватсап ахираш 4430 занг зада мегирен. хонаҳо арзонанд, хонаҳо қиматанд. навор маъқул шид нашид, баъдан хонаҳотона ҳаракат карда видеонавор карда рӯй кунен. чем суратҳои холӣ, агар ки видео набоша натонед карда, суратҳои хушрӯ бигирен рӯй кунен. худо хоҳад дар ютубу, тиктоки, инстаграму, телеграму, сомонтежеву дигар сайтҳода рекламаш мекунем. ҳаракат карда дар кӯтоҳтарин муддат фурӯхта метавонем бачаҳо. ин ҳамин наворҳои мо ҳаррӯза пашти ҳастай. мегзарем ба шашумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки бениҳоят нархи дастрас, 285,040 квадрат метр, ки бо ремонтҳои замонавӣ хушрӯак кардагӣ тайёр кардан мефурӯшандша. 40 метри квадратӣ духонагаи фасон. нарх 285,000 дар якум этаж, шаҳри Ҳисорда қарор дорад. 40 квадрат, об свет доимӣ. масъалаи кухниш, масъалаи ҳоҷатхона, масъалаи баня, ҳай десен кадом ҳолат чӣ хелда қарор дорад. занг зад далчи маълумотша акақати чахчах карда бигиренш. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ имрӯзамон. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дуҳуҷрага квартира дар чорум этаж, масоати 56 квадрат, маркази ноҳияи Рӯдакӣ, шаҳри Душанбе. 56 квадрата 260,000 сум мега бачаҳо. нигоҳ кунед, 260,000. духонага дар чорум ошёна, 4 тиреза дора. сехонагаш карда мешавад. мега ки сехонагаш карда мешавад дар маркази район. об свет доимӣ, канализатсияи шаҳрӣ дора.
бино дар маркази район қариби лаби роҳ қарор дорад. 260,000 сум нархаш, 56 квадрат. занг зада маълумоти бештарша оиди ҳамин квартира бигирем. хоб навори пагоҳина мошинҳои фурӯшӣ. як рӯз хона, як рӯз мошин навор мекунем бачаку азиз. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон, хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад ки масоҳати 3 сотих замин дорои 5 ҳуҷра дар шаҳри ваҳдат. дар адреса бинен чукайша мега анам хеле ҷо дар қарор доштааст. 390,000 сум шаҳри ваҳдат чукайшада будааст. занг зад далши маълумотша бигиред. масъалаи мактаб, масҷид, бозор, садик нигоҳ кунед акам. наздикии масҷид, хоб мактаб, хоб садик мактабда наздикай мега дӯстон азиз. срочна фурӯшӣ 390,000 сум. Он нархаш 3 сотиха 5 ҳуҷра. далши маълумотша занг зад бигирем азиз. дӯстон, мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии Душанбе. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад бародар азиз. 3 ҳуҷрага, масоҳати 5 сотих замин дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Душанбе 4 гултеппада қарор дорад. 350,000 арзиш дорад ки бо муомила дорад. ҷамоати Чоргултеппа, заправкаи Фирӯза медонем ки ҳаминҷа наздикае. хона аз корвон 9 километр дур мебошад. хона дорои 2 ҳамом, 2 ҳамоми даруна. хоб 2 ҳамом, як гачи даруна, як беруна, оғилхона, алохона бахшиш, алохона, кухни барои зиндагӣ кардан тайёр. 3 ҳуҷрага 5 сотих замин 350,000 нарх. боз маълумоти бештарша акахати чахчах карда бигирем бачаҳо. мо фақат навор мекунем. аввалаш худованд, баъд сабаби савдошавии хонаҳо мешем. фақат ки сушқати хонаҳотонро рекунем. мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 7 сотих замин дорои 4 ҳуҷра ноҳияи Сино, шаҳри Душанбе 570,000 нарх. хона дар лучоби поён мега қарор дорад. аз роҳи калон то хона 4 километр роҳ аст. масоҳати замин 7 сотиха ташкил метиҳад. хона бо хишти пухта бардоштагиай. маршрути 47 ба пеши хонара мегзарад. масҷид, мактаб наздикиш ба ҳастаи роҳ асфалт то хона 2 намуд, яъне ки обастаи шаҳрӣ ва качалка дора. светои шаҳрӣ ремонт ҳастаи техпаспорт қарор дора. харидори аниқ занг занен, бо муомила мешавад. 570,000 сум нархаш. кадомитон аз нуми канали мо рақамҳои ахираш ватсапшон 10 занг занен, иншоалло бо арзонтон мекунам. далши маълумот тариқи ватсапшон дӯстон. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастае ки масоҳати 2 сотих замин дорои 3 ҳуҷра шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, 2 сотих 3 хона 570,000 нарх. ҳавлии фурӯшӣ дар Шоҳмансур назди мактаби 71 ва бозори Ховарон, аз роҳи Калон 50-60 метр дур ҳастае. 2 сотих замин иборат аз 3 хона, кухни, ҳамом, амборхона ва ғайра. документу сад фоиза харидори аниқ занг занен, бо муомила дорад. дӯстон, навор тамом шуд. чизе ки дорем барои реклама кардан дар ватсап рӯй кунед. ватсап ма дар рӯи экрани шумо меброяд. хона, замин, мошин, квартира чизе боша рӯй кунед, худохоҳад реклама карда фурӯшта мегзорем. ҳамин наворда дӯстон имкон боша лайк монед, дар канал подписатсия кунед. ҳар рӯза навор дорем. хона, замин, мошин, хона, мошин навор мекунем. зиндаву сарбаланд бошем.